ба даст овард. Дастаи Хуҷанд бошад дар бозии даври гузашта муқобили Пайсканд дар варзишгоҳи Спартак мусовӣ бозиро шурӯъ кунанд. инҷо ҳам ба назар мерасад ки бозигарони дастаи Хуҷанд дар маркази майдон бозиро шурӯъ мекунанд ва инҷо рӯи тасвирҳои мӯ шумо ҳоло ҳайати дастаҳо нишон дода шудааст. ҳисоби 3-1 мувоҷиҳи шикаст шуд. инҷо ҳам садои иштаки довари марказии бозӣ Беҳрӯз Муртазоев аз шаҳри Душанбе баланд мегардад ва бозигарони дастаи Хуҷанд аз маркази майдон бозиро шурӯъ мекунанд. бале, садои иштаки довар баланд мегардад. Нозим Бобоҷонов зарба ва инҷо ту ба устуни дарвоза бармехӯрад ва гол. бозигарони дастаи Хуҷанд ҳисоби бозиро боз мекунанд. бинандагони гиромӣ ва муаллифи гол Адамс Лайонел мегардад. бисёрам хуб, бисёрам паси хубро инҷо Нозим Бобоҷонов ирсол кард. зарбаи задаи албатта ба устуни дарвоза бархӯрд ва дар кӯшиши дуюм Адам Лайонел тавонист ки ҳисоби бозиро боз кунад. бозигаре ки чанд лаҳза пеш корти зард гирифта буд ва инҷо аввалин шуда голро дар охирин мурза ба самар мерасонад. бояд ба ҳолатҳои такрор мутаваҷҷеҳ мешавем ки чӣ гуна Нозим Бобоҷонов зарба зад. зарбаи задаи ӯ ба тири дарвоза бархӯрд ва ба сӯи Адамс Лайонел омад ва Адамс Лайонел ҳам инҷо бо сар тавонист ки тӯбро вориди дарвозаи Олонкор Абраҳам намояд. тавассути канори чап ба ҳуҷум мегузаранд. ирсолам анҷом дода мешавад. имконият ҳаст. зарба ва инҷо Шоҳрух Қирғизбоев метавонад ки ин ҳолатро бартараф намояд. бояд ба ҳолати такрор мутаваҷҷеҳ мешавем ки чӣ гуна ирсол анҷом дода шуд ва инҷо ҳам муаллифи голи дастаи Хуҷанд Адамс Лайонел иштибоҳ кард. пеш аз мавсими чемпионати Тоҷикистон омодагӣ ки як нав омодагӣ ба мавсими чемпионати Тоҷикистон ба шумор меравад. зарбаи кунҷӣ ба нафи дастаи Хуҷанд. аввалин зарбаи кунҷӣ дар қисми дуюми бозӣ ва имкониятро бибинед ки чӣ гуна инҷо Тони Бекатал наметавонад ки Хуҷанд ба ҳуҷум мегузарад. бисёрам хуб, имконият ҳаст. зарба ҳам зада мешавад ва ту ба тири дарвоза бармехӯрад. чӣ гуна имконият буд инҷо ки вориди майдон шуда буд. бояд ба ҳолати такрор мутаваҷҷеҳ мешавем ки чӣ гуна Азизбек Аитов ирсол анҷом дод, аммо зарбаи задаи Далер Ёдгоров инҷо ба тири дарвоза бархӯрд. ту ба дифоъгари дастаи Куктош бармехӯрад. футболбозони дастаи Куктош ба ҳуҷум мегузаранд. бисёрам хуб, имконият ҳаст. зарба ҳам зада мешавад. Азизбек на зарба ва гол. Муҳиддин Одилов ҳисоби бозиро мусовӣ мекунад ва шодию нишоти ҳаводорони дастаи Куктошро дар варзишгоҳи Нефтияник ҳадду канор нест. бисёрам инҷо хуб бозӣ карданд бозигарони дастаи Куктош. Анани Ҷулиус Кваси бисёрам тӯбро бо суръати баланд гирифта ба сӯи ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд шитоб. баъдан паси анҷомдодаи ӯро Султон ба Азизбек Султонов омода нарасид ва дар навбати дуюм инҷо тавонист ки Одилов Муҳиддин дар дақиқаи 69-ми бозӣ ба задани гол даст ёбад. ҳисоби бозӣ мусовӣ 1-1 мегардад. бинандагони гиромӣ ва инҷо ҳам бибинед ки чӣ гуна ҳаводорони дастаи Куктош шодию нишод карда истоданд. инҷо ма аз ҳолати такрор мутаваҷҷеҳ мешавем ки чӣ гуна легионери дастаи Куктош Анани Ҷулиус Кваси бисёрам хуб тӯбро гирифта ба сӯи пеш шитов. баъдан зарбаи задаи Муҳиддин Одилов рост ҷониби дарвозаи Хуҷанд мубаддал ба гол гардид. бисёрам инҷо хуб бозӣ кард. суръати баланд дошт Сундая Ланжисон ва ин ҳам шодии нишоти Муҳиддин Одилов. бале, бинандагони гиромӣ, садои иштаки довари марказии бозӣ Беҳрӯз Муртазоев аз анҷоми бозии драмавӣ миёни дастаҳои Куктош ва Хуҷанд баланд мегардад. бисёрам шоҳиди бозии ҷолибу дидани мо шудем. бинандагони гиромӣ, имрӯз дар варзишгоҳи Нефтияник пас аз мусовӣ Хуҷанд шумораи имтиёзашро ба 7 адад мерасонад. Куктош бошад ба 4 адад. 3 бозӣ пайҳам мешавад ки хуҷандиён наметавонанд шаҳди ғолибиятро чашанд. дар ҳамин ҷо дар варзишгоҳи Нефтияники ноҳияи Рӯдакӣ гузоришамонро ба анҷом мерасонем. бинандагони гиромӣ, бозиро бо шумо тамошо кардам. ман Шореҳ Фаридун Сафарзода. сеҳатманду саломат бимонед. хайр.